салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, имрӯза мавзӯи мо бениҳоят аҷоиб аст. барои чӣ? Барои он ки ман тасмим гирифтам ки барои шумо аз он чизе ки худам хондаму омӯхтаму аз худ кардаму фаҳмидам ва дарк кардам, ана ҳамон чизро барои шумо пешниҳод кунам. шояд ки чизе ки ман хондам барои шумо дар зиндагӣ кӯмак кунад, барои шумо дар зиндагӣ, барои пешравиятон як саҳми кӯчаке ҳам гузошта бошад, ман бениҳоят хурсанд мешавам. бинед дӯстони азиз, барои он ки инсон дар зиндагӣ як шахсияти олие шавад, роҳи худаша сохтатонад, ки буданаша фаҳмад, вай бояд ки як мисл, як суханеро фаҳмад ки ҳамон сухан сабаб шавад ки зиндагиаша иваз кунад. ва барои он ки вай инсон ана ҳамин сухана фаҳмид, вай бояд ки ҳамин сухана аз китобе хонад ё ки аз касе шунавад. бисёртар мо мисол бо шахсони ки дар дунё машҳур ҳастанд, шахсоне ки масалан бо худованд наздик ҳастанд, шахсоне ки аз ҷиҳати финансивӣ пешрафта ҳастанд, бо онҳо рӯбарӯ шуда наметавонем, суҳбат карда наметавонем. барои чӣ? Барои он ки шароит надорем. ва консултатсия бо ин гуна шахсон бениҳоят пули калон меистад. ва мо имконият дорем ки ин шахсиятҳоро чикор кунем? Китобҳояшонро хонем. метавонем ки бо ана ҳамон нархи дастрас китобҳои ин шахсиятҳоро хонему, дарк кунему, бо онҳо ҳамсуҳбат шавем. як сухани бениҳоят хуб аст. мегӯянд ки агар хоҳӣ ки бо миллионер шишта ҳамсуҳбат шавӣ, китобаша хон. шароити бо миллионер рӯбарӯ шуда надорӣ, ҳамсуҳбат шуда надорӣ, китобаша хон. ва ин чизе ки дар мин мислаш буд, дар сараш буд, дар зиндагиаш аз сар гузаронда буд, дар китобаш нависта шудааст. ва ман мехоҳам барои шумо як чиз гӯям ки барое ки шумо ана ҳамон як мисли бениҳоят олие ки зиндагии шуморо метавонад иваз кунад, аз як китоб шумо хонед, шумо ба лозим аст ки 100 китоба ана ҳамин хел варақ занеду хонеду аз назар гузаронед. 100 китоба. ва ана ҳамин хелам шуд дар зиндагии ман. ман ростига боло 100 китоб нахондам. аз моҳи август ё ин ки сентябри соли 2021 ман китоб хондана ва самаразвитияро сар кардам. аз 50 китоб зиёд хондам ва имрӯз ман як китобро ба анҷом расондам. ва ростига то ҳамин рӯза ман бениҳоят савол бисёр доштам. бениҳоят дар сарам ҳамин хел саволҳои зиёд ҷӯш мезаданд ки барои чӣ ин хел аст, барои чӣ ин хел аст, барои чӣ ин хел аст, ҳамин хел саволҳои гуногун. ва шумо вақте ки ин китобро мехонед, баъд мефаҳмед ки дар сари шумо ҳамин хел саволҳо будааст. ва ҳангоме ки ман ҳамин китобро хондам, дӯстони азиз, тамоми саволонда ҷавоб гардонда тонистам. китобе ки шуморо дар ҳақиқат ба худованд наздик мекунад. чӣ хел? чӣ хел? масалан агар ин хел гирем, бисёре аз мо шумо умуман мардуме ки тоҷикзабон ҳастанд, 99% зиёдашон мардуми мусалмон ҳастанд. алҳамдулиллоҳ мо мардуми мусалмонем, мо худованда ибодат мекунем, мо масалан корҳои хуб анҷом медиҳем, мо закот метиҳем, масалан рӯза мегирем, кадоме ки дасташ мерасад ҳаҷ мекунад. аммо ман як чизро дарк кардам ки мо ҳамин корҳоро мекунем. бисёр одамон мекунанд ради галочка, мисол кардам тамом, кардам тамом. аммо агар осознана, яъне фаҳмида ҳамин корҳоро кардана, ман худам шахсан дарк намекардам. то ҳамин рӯза ман мисол намоз мехондам, лекин дар ҳақиқат дарк намекардам ки ҳамин намоз барои чӣ ман хонда истодам. ва бас пас аз хондани ана ҳамин китоб ман фаҳмидам ки дар ҳақиқат ман киро ибодат карда истодам. яъне ин китоб барои мо шумо кӯмак мекунад ки мо холиқи беҳамтоямонро шиносем, яъне мо худованда шиносем. барои он ки мо мисол касеро шиносем, мо бояд ки дар бораи ана ҳамин касе ё ки масалан чизе мо бояд ки дониш дошта бошем, яъне мо бояд ки дар бораи ин чиз омӯзем. ва ин китоб барои ман бениҳоят сахт кӯмак кард ки ман худованда
каме ҳам бошад шиносам ва фаҳмам дарк кунам ки дар вақти ибодат ман киро ибодат карда истодам, яъне холиқи ман ки аст, худованди ман ки аст, худованд барои чӣ маро халқ кардааст, миссияи ман дар ин зиндагӣ чӣ аст. ана ҳамин хел ман ҳамин чизҳоро дарк кардам. дӯстони азиз, ин китоб барои ки лозим аст? Ки метавонад ки ин китобро хонад? Ман метавонам гӯям ки ҳама шахсиятҳо метавонанд хонанд ва махсусан ана ҳамон шахсиятҳое ки дар зиндагӣ то ҳол хушбахт нестанд, ана ҳамон шахсиятҳое ки дар зиндагӣ таи қарз афтодаанд, ана ҳамон шахсиятҳое ки дар зиндагӣ бениҳоят шахсиятҳои гунаҳкоранд, яъне бисёр гуноҳ карданд ва то ҳол умед надоранд, умедашон кандагианд ки худованд ва ёро намебахшад. ин китобро метавонанд шахсиятҳое хонанд ки онҳо бемор ҳастанд. ин китобро шахсиятҳое метавонанд хонанд ки онҳо бениҳоят фақир ҳастанд, яъне ночор ҳастанд, нодор ҳастанд дар зиндагӣ. ин китобро метавонанд тамоми шахсоне хонанд ки аз онҳо ҳама рӯ гардондааст. ана ҳамин хел китоб аст. китобе аст ин ки барои тамоми шахсиятҳои ки ин китобро мехонанд як надежда метиҳад. чӣ хел гӯям, як қуввае метиҳад ки онҳо боз умед метиҳад, як умеди калон метиҳад ки онҳо боз боварияшон ба худованд зиёдтар мешавад ва боз ана ҳамин имонашонро мустаҳкам меқапанду аз пайи дар зиндагӣ пешравӣ кардан мешаванду аз пайи боз шахсияти худашонро сохтан мешаванд. ман гапа дароз намекунам дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам ки ин китобро хонед. ман реклама намекунам, ягон чиза реклама намекунам, ягон масалан сайти китобфурӯшиам реклама намекунам, ягон чиза намедонам ки аз куҷо ин китобро шумо меёбед, мехонед, лекин ман барои шумо тавсия метиҳам ки ин китобро хонед. ин китоб бестселлер аст, яъне китобе аст ки бениҳоят машҳур аст, маъруф аст дар дунё. масалан мумкин шояд шумо фикр кунед ки ин китоби Қуръони Карим аст. не, ин китоби Қуръони Карим нест. масалан мумкин шумо фикр кунед ки ин китоби саргузашти пайғомбарамон аст, ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Не, ин китобам нест. ва барои он ки мо смисл, яъне мафҳуми Қуръонро фаҳмем, мо бояд ки оҳиста оҳиста аз кам шурӯъ кунем. ва ин китоб мара рости гап бениҳоят сахт кӯмак кард ва мара мехоҳам ки шумо низ ҳамин китобро хонеду каме ҳам бошад дар зиндагитон агар дигаргунӣ шавад ва шумо ҳамин хел дарк кунед ки ман ҳамин китобро фаҳмида будам ки Фирӯз тавсия карда буд ки хонед ва дар ҳаққи мо агар як дуои кӯчаки некам кунед, ман бениҳоят хурсанд мешавам азизони дил. ва ин китоб ном дорад, мана бинед, мумкин ки дар экран хеле наоборот нишон тиҳад, номаш ҳаст «Потому что ты Аллах. Путешествие на седьмое небо». И шахсиятҳое ки ҳамин китобро навиштагӣ ҳастанд Али ибн Ҷобир ал-Фифи аст аз Васат Медиа. ҳамин китобро дарёфт карда хонед дӯстони азиз. дар ин китоб яке аз чанд номҳои бузурги худованда ва мафҳуми ин номҳоро ки ин номҳо дар зиндагии мо дар ҳар як ҳолат кадом номаш барои мо кӯмак мекунад гуфтагӣ аст, бениҳоят барои шумо кӯмак мекунад. агар ки ин китоб ба ман таъсир намерасонд, ба зиндагии ман таъсир намерасонд, рост дига ман ина барои шумо тавсия намедодам ки хонед. аз куҷое ки меёбед, масалан кадом сайте ки шумо маъқул аст дар омада кобед ёбед, ҳамин китоба ҳар як шахсияте ки дар ин дунё зиндагӣ кардаист, ман тавсия метавонам ки як бора гирифта хонад ҳамин китоба, баъд шумо мефаҳмед ки дар ин дунё чӣ гап рафта истодааст. бениҳоят ин китоб барои шумо кӯмак мекунад азизони дил. ва ман мехоҳам ки бо ана ҳамин хел давом диҳам дар бораи китобҳои бениҳоят хуб гап задана ва насиб карда бошад дафъаи оянда ман барои шумо боз як китоби олии дигара нишон метиҳам, дар бораш гап мезанам ки вай китобам динӣ нест, лекин метавонад ки куллан зиндагии шуморо иваз кунад. вай китобе аст ки барои тамоми шахсоне ки дар зиндагӣ он мегӯянд ки тағра надоранд, масалан ҳеҷ кас ва ёро дастгирӣ намекунад ва ё ин китобро хонда мефаҳманд ки дар зиндагӣ барои шахсияте шудан шарт нест ки ту
ту ягон касе дошта бошӣ, ягон касе ки туро дастгирӣ кунад, шахсиятҳои дунёӣ. ва ин китобам худо шумо зиндагитонро иваз мекунед. ва барои ҳамин пеш аз вай китоба хондан, аввалин китобе ки одамое ки то ҳол китоб нахондида дар ҳаётшон ё ки китобхонии баъд мебинанд, ҳамин китоб сар кунед. иншоаллоҳ ман боварӣ дорам ки дар қалби шумо ана ҳамин китоб хондан ҳиссаш, мақсад хоҳишатон зиёд мешавад. боз як бор дигар номаша такрор мекунам. бинед, бестселлер аст, потому что ты Аллах, путешествие на седьмое небо. шахсиятҳои ҳамин китобро баровардан Али ибн Ҷобир ал-Фифи. ина мехел. ҳатман гирифта китобро хонед. саломат бошед дӯстони азиз, ба канали мо подписатсия кунед. ман кӯшиш мекунам ки чӣ наворе ки мекунам, чӣ видеое мекунам, ҳамаш барои шумо аст. агар шумо набошед, мо нестем дӯстони азиз. дастгирии шумо набошад, ин корои мо ҳамаш бефоида аст. барои ҳамин мо мехоҳем ки як фоидаи барои тамоми шахсоне ки ҳамин канали мо обуна ҳастанд расонем. барои ҳамин агар барои шумо заҳмате набошад, ҳатман канали моро ба дӯстонатон, ба наздиконатон тавсия диҳед. дар зери ан ҳамин видео ҳатман комментарияҳои худатон нависед, кадом шахсияте ки ҳамин китоба хондааст ваям ҳиссияти худаша гап занад ва кадом шахсиятҳое ки дигар китобҳоро шумо хондагӣ ҳастед ва тавсия метиҳед ки ба одамон ки ҳамин китобҳо метавонанд зиндагишонро иваз кунанд, ҳатман нависед номҳои китобҳоро, и авторошона ки ҳамин китобҳоро нависагӣ аст. ҳатман кӯшиш мекунем ки китобҳои тавсиядагии шуморо ҳам хонем. саломат бошед, худованд нигаҳбонатон бошад. то бозӣ.